ассалому алайкум дӯстони азиз. имрӯз дар Америка 21 июн соли 2025 мо дар студияи AM 860 садои Самарқанд. дар студияи мо ман Далер Хамидов ва Ҳакимака Раббинпур хуш омадетон. мо шуморо ёд кардем дӯстони азиз. дуруду салом ва ба шунавандагон ва бинандагони ин барнома аз радиои садои Самарқанд Филаделфия мавҷҳои 860 1 AM хуш омадетон. Нури дида тоҷисар. боз як мартаба хуш омадетон. ин аввалин радиои забони тоҷикӣ дар Амрико, 11 шумораи барномаи 11, лекин радиои муҳим якум радиои ба забони тоҷикӣ дар Амрико. дӯстони азиз, имрӯза мавзӯи суҳбати мо масъалаи муҳоҷират ва масъалаҳои муҳоҷиронба бахшида мешавад. ҳакимака, мана ҳамин рӯз ҳамин шабу рӯз гӯем ҳам шуд ҳамватанон, ҳамшаҳрони азиз бисёр масъалаҳо ҷамъ шудагӣ, масъалаи муҳоҷират ва муҳоҷиронба он ҳаракат мекунем. ҳар якне ҳаминуба ҳамин рӯз шумоонба вазъията фаҳмонда дода саволотонба ҷавоб доданба. тамошобон ва бинанданони азиз, хеле ки медонед ки масъалаи муҳоҷир ва муҳоҷират хеле мушкил аст. чанд кас ҳамҷо омдагӣ бошанд, танҳо омдагӣ ба даъвати падару модар ё хешованд омдагӣ ҳамин 3-4 соли охир ҳозир дар пайти ҳозира хеле мушкило ҳаст. аввало имрӯз як қарора мебинем ки Трамп ҳамин рӯз аз кадом мамлакат барафтуд, аз аэропорт дида мондам ки гуфт он муҳоҷироне ки инҷа аз қонуни омдан ҳамон аз детешн аз чӣ гузашта омдан, ҳуҷҷата гифтанд, рухсат работ барои кор гифтанд, метавонанд масалан тракчиҳо, масалан магазин ба кор касаго, меҳмонхона, гостиница ба кор касаго ва дигар муассисоте ки кор касен ҳаққу ҳуқуқ ва якита ҳеҷ мушкилоте нест. агар шумо ягон чиза гуноҳ надошта бошедон, ҳама ҳуҷҷатҳо нақд бошад, агар расман гуфтанд ки зиқ нашаванд, ҳамин коргаро ҳамошон метавонанд баъзур кор кунанд. фақат он сафароне ки хато карданд, дар роҳ ронданд ё ягон дузӣ карданд ё унҷо аз ватане ки аз мамлакате ки омаданд ягон гуноҳ надошта бошанд ё ягон каса ранҷ надода бошанд, баъзур метавонанд кор кунанд. мо он корро мегирифтанд, кори ҳамун судашон додагӣ ҳамун давом мекунад. ҳамун насиб бошад, агар муоммогӣ инаша ки коратон нал мешуд, вай накунетон, документҳои сохта накунетон, документҳои ҳамун мана водительский вай ба правая барош масъалаи рухсати мани уберу бо кадом дусета ҳамин сайтҳо ҳаст, ҳаминҷо кор медарон, ҳамуна сохта накунетон. ҳамеш қонуни давлатӣ шад ва як рӯз мебарод хоҳатон ба муаммо мешуд. албатта ина бинед ки иноям хай дарро кор карданба маҷбур амонҷо фикр мекунам ки унҷо мераваду 2-3 моҳ ба ин ҳамун пули қаршидага. ман ҳозир ҳамин савола шумо дидем ҳакимака. ҳозир навбат шумо тӯёрӣ гуфтед. ҳамватанони азиз, ҳакимакем ҳозир шумоонба фаҳмонда доисен ки моҳҳои охира баъд аз раиси ҷумҳури Америка нав шудагиш, ҷаноби Дональд Трамп президент шудагишон, ки ҳамхел хавф хатар пайдо шуд ки мона ҳама моя дошта депорт мекунанд. гап пайдо шуд. муаммо ҳамин. ҳамин ба ҳозир ҳакимакем ҳамирӯзангӣ навигариҳое гуфтем ки ҳамшаҳрон натарсетон, вай гапи бекора будааст. одами кӯчаба дида доштагиша депорт намекардааст. яъне ки шумоҳон мана ҳамҷа Америка омдагӣ бошедон, агар асосҳои қонунӣ дошта бошед барои Америка биистодан, вай асосҳои қонунӣ аз чӣ иборат будагиша ҳозир мо фаҳмонда метем. ҳамун ба ҳамин рӯз президенти мо гуфтанд ки фермероба, хонаи меҳмонӣ ба кор мекардагӣ, ба гостиницаоба, одамоя хизмат мекардагӣ корхонаҳо, магазинҳо, кафе, бар, ресторанҳо,
тамоми корхонаҳо кор мекунанд. сохтмонӣ тамоми корхонаҳо ба ки қонунӣ қонуна вайрон накарда ҳуҷҷаташ набошадам ки қонуна вайрон накарда коркайшудагӣ бошад ман ваёя дошта депорт намекунам. Не акун ҳуҷҷаташ дагеш такор рухсатнома барои кор social security анакун ҳозир миллиони як 12 миллион муҳоҷиро бесуҷҷат будагошонам ҳастанд ҳуҷҷаташ набудагиошонам ҳаминоям ҳозир мақсад ҳамеша дошта 12 миллиона депорт кардан ба кучу қудрати давлатам намерасад ман аз даруни ана ҳаминоҳоям агар қонуна вайрон накарда гаштагӣ бошад агар дошта ваям он депорт намекунем лекин албатта ки мана гуфти ҳакимакем ҳаракати ҳуҷҷат кардан ба ҳаракат кардан дар кор аз сараш ҳуҷҷати Америка аз чӣ иборат чӣ хелин ҳуҷҷаташ шудагеш дар кор ҳакимака одамое рухсатнома барои кор ва рақами ҳамон суғуртаи иҷтимоӣ social security number мегӯянд вая чӣ тавр гирифтана роҳҳошамон шумо мегӯем агар ки шумо мухоҷир аз тарафи вақташ ба иммигратсия рафта ҳама регистрация карда вақташ рафта омда мебинанд ино аз ёд набардан дар кор яъне ки дӯстони аз шумо аллакай аз сарҳади Мексика қонуна вайрон карда гузаштагӣ бошедам албатта ки виза нагирифта сарҳада гузаштан ин қонуна вайрон карда гузаштан ҳисоб меёбад барои Америка лекин ҳамун баям нигоҳ накарда агар шумо гузашта суҳбати хизматҳои муҳоҷирата гузашта 589 формая пур карда равон кардагӣ бошед агар идораи муҳоҷират равон кардагӣ бошеду ва ё шумо ба рухсат барои меҳнат кардан ва social security номер додагӣ бошанд агар албатта шумо каме вақт дар кор каме вақт дар кор ба 180 рӯз вақт дар кор шумо албатта ҳуҷҷатнок қонунан гаштагӣ инсон ҳисоб меёбед барои ҳамон агар ҳамин ҳуҷҷатҳоятон бошанд агар шумо нотарс гаштагиатон мумкин дар амрико лекин якта шарташ ҳамин ки ҳозир ҳакимакем гуфтанд қонунҳои дарун локал давлатия вайрон накардагитон дар кор чӣ хелин ин қонунҳо чӣ хелин ин қонунҳои вайрон кардан мана ҳозир манам ҳакимакем гуфтаги гапба камтар болошба мегӯям ки дузӣ накардан дузӣ ҳозир дар ҷомеаи мо ҳамзалин дузӣ ёшӯис астми қоидаи ронандагиро вайрон накардан ҳаст ман шуморо мегӯям фақат ҳамшаҳрони азиз хафа намешетон моҳон чашмамокати дида гаштагӣ гӯшамокати шундагӣ худамо полис кати гап зада суд ба рафта иштирок кардагӣ мисолҳоя шуморо мегӯем штрафу поинтҳо мегӯем ҳамшаҳроимон дузӣ кардагишам ҳаст магазинҳои либособа даромада ва я этикеткаша бурида партофта штриходаша шуда сигнализатсияш кор накунад ҳама чизи ночиз аст $10 будагӣ пӯшта буромстагӣ ҳамватаномо якта дуттане анча шуда рафтагӣ ва ино ҳамеш қонуна вайрон кардагӣ ҳисоб мешун ва 100% ино депорт мешаванд гуфти шумо вай чизо $5-10 мистод ин давлат шумо ба ҳамхелин шароитҳое сохта дод ки шумо ҳозир буромада бесавод бекасбу ҳунар бутун безабон ҳичи омада безабон гардетам ки 100 соматона меёбед $100 рӯзона меёбед нашудаги вақт ба вай $100 рӯзонатон ба шумо як сола либосатона гиред мушуд дар кор бошад агар як маҳал либосатона мегиред ҳамон ба ҳамзалин дузиё нашавад боз чӣ хелин дузиё шуйс аст дар ҷомеаи мо кофе мефурӯхтагӣ ҷо ба даромада инҷа ба Америка ҳам хелин одамо ба инсон ба бовар карда мондагӣ ки кофея даромада худатон рехта худатон касса ба рафта бекассир беодам пулаша худатон ҳамту буронда рафсен одамои моон ҳамуна рехсену аз дари пеш даромада аз дари пушт баромада рафсен $1 мистодагӣ кофея пулаша надода ҳамун чӣ акун геду ҳакимака ҳамун чӣ нехи моон одамоя ҷангу дигар гапу кор накусему ҳамун чизо накунетон дар кор не ҳамун чизо накунетон дар кор ҳамун кофея хонатон биён мехӯретон як пачкагитон як бор меразад ҳамун кофея як пачкагитон як бор меразад ҳам хеле анамзалин корҳоя накунетон ғайр аз ин ҳакимака ҳамватанои моон мана ҳамин хӯроквория хони одамонба бурда мердодагӣ дастафка хизматошба кор мекардагиҳо анча як чанд ҳазорашон кор мекунанд ҳамин дигар як клиент заказ кардагӣ хӯрока гирифта ҳамона кишода мехӯридем
ин гапаш ахман шунсеман ки анамзалин мекардем анам хелин короя ҳамватанон агар ҳамин короя накунетон агар мумкин ҳамин қоида қонунон намедонанд гуфтаги ҳамчиса бурда мити мондагиша аз худашон фикри худашон бамага нав гап чаламон ки он нафароне ки инҷа мебиён писарашон масалан як худаш мебиёд ё кашондан шиносош нест як нуқта ҷӯреш бошад даррав онҷа пула талаб мекунам биё ҳамина шумо ба савол карда додани будам ки ҳаким ака мана вай ҳозир омадагиаш ба як ҳафта 10 рӯз шуд вай ҳоли на забон намедонад на касбу ҳунараш аст чӣ кор кади ватан ба ҳеҷ чизе таксӣ кардам ё дигар кор ягонта ҳунара ёд нагирифтагӣ аксарияти онҳо мебиёнд ки хонаводаҳошон хонангоҳошон хешу табору падару мадар баъзеҳошона ҳозира худаш талаб мекунанд ки пула фурсон талаб кардаш ман ба ина қарза барои ҳамин Америка омдан ба аввал фикр кардан дар кор унҷа шумо маслиҳат мепурсидакетон ки аз ҳамон вай идораҳое ки анҷа муфсонат шумо на охо инҷа Америка ҳамто омда як сол ба якум сол ба дар одам поба намистоад 2 сол дар кор як поба истода як худаш тинҷакак зиндаги кардан барош барои ҳамон аз падару модарони ҳамон ки дар ватан мебошанд хоҳиш мекунем ки маҷбур накунетон писара инҷа зиндаги қиин гиро то вай пул меояд вай пули хона тиядми пули страховка тиядми суғуртая пули телефона тиядми пули интернета тиядми пули обу газу ина тиядми ин ҳамеш пул мисол ино дарра вайка наметонанд хай агар ягон якта нимта мушум ки дарра кор меонам барои шинос ягон кори нағз мекунанд ҳаст меки аксарият анам хеле мушкили маҷбур накунетон ки фарзандтон инҷа қонунро вайрон карда ҳам худаш ба зарар мебиёд ҳам шумо ба зарар мебиёд анамина падару модарон ва инҷа кор кардагам ҳамда фикр кунетон ки зарар нарасад камтар чида кунетон агар кори нағз меёбад ва шумоам мадад мерасонад худашам кораш нағз мешуд манам хеле бадиёҷон бакап офарин ҳаким ака гапҳои дуруста гуфтед ҳозир падару модарони Самарқанд будагӣ мо шумо ба муроҷиат мекунем ки фарзандатон Америка ба омадагии рӯз хона гирифтагеш дар кор ҳозир агар 4-5 кас якта хона ба мешинам гӯтам $500 як моҳ зиёдтар ғайр аз вай газ свет обаш аст ғайр аз вай интернеташ аст ғайр аз вай медстраховкаш аст худаша медстраховкаш аст вай мошин хареш аст мошинаша страховкаш аст хӯроквореш аст хезушинаш аст номбар кардан дурмадароз ҳар якташа номбар кунем агар худи ҳами фарзандатона як моҳона хараҷоташа худаш $3-4 дар кор барои хараҷот кардан вай чӣ хелин кор ба кор кардагеш дар кор ки вай ҳам $3-4 хараҷоти худаша маҳкам кунад ҳам шумо ба ҳазор аз ҳаминҷа ба аз якум рӯз талаб кунетон агар масалан ино қарз кисам деку барои ҳамон талаб кардашам ҳаст будаган ки дигар соҳа анамон талабҳоям падару модарои аз рӯи инсоф шудагеш дар кор шумо фарзандатона фаҳмидагитон дар кор мисол якта фарзандатона аз пушташ мондагӣ Самарқанд ба мондагӣ бутун хешу тавору авлода ҳар якташа тӯю маъракеш ба ҳазор пулоя бурда ҳар якташ ба хараҷотои калон инаш ба кондитсионер падарка кун ваяш ба холодильник падарка кун ҳар якта писарам ҳамҷа якташ коркасас гуфта ин писаратон бо азобу уқубат гаштааст инҷа ахай поба истадагар гапи дигар бошидагар барои падару модару бародари хоҳар қайзад ҳама мекунад ина мекунад лекин як имконият додагитон дар кор ки вай поба истода гирад фарзандатон ҳамзалин ҳаким ака бо як масъалаи ҳамин бисёре ки саволо омад барои мо ин масъалаи равон кардани пул ба ватан ҳамин падару модар ба хешу табор ва зану бачаҳо ба манам ҳамина дар студия гифтам инҷа якта савола мӯҷуд бошад майлаш хизмати интиқоли пул фиристодани пул барои шумо ваятон аст агентствои пул мусондагӣ расмӣ ёки мегӯяд даст ба даст мусонед чӣ хел ва кадом номи ваятон чи кадом компания ки шумо мусонед ҳамина тиҳед кардем ҳаким ака саволи дуруст додед ҳамшаҳрони азиз мана ҳамин рӯз имконияту фурсаташ омад ки ман шумо ба фаҳмонда метиҳам мо 7 сол боз дар шаҳри Филаделфияи Америка интиқоли пул хизматаш яъне интиқол ин пула фиристан барои фиристондан барои ватан барои падару модар барои зану бачаҳо фарзандон хизмати мо расмӣ аст дӯстони азиз мо даруни анамин
7 сол ба 25 та литсензия гирифтагӣ. 1 сол ба 4 маротиба аз хондан мегузариму аз кадом компания имтиҳон месупорем. Хизмати моҳон Vigo by Western Union ва MoneyGram. ҳар ин ду хизмат дар бозори пул фиристондан ин Vigo чи аз ин Western Union як шохаш ме ё ки алоида ме? ин Western Union як шохаш, лекин ҳамун комиссияшу, хизматашу, муомалааш ҳамаш мисли Western Union. Western Union ва MoneyGram компанияҳош ин дар ҷаҳон бисёре ки компанияҳои машҳури умумҷаҳонӣ иноя ҳар яктеша тамоми ҷаҳон ба аз 1 миллион то 1,5 миллиона филиалу агентствошон доранд. Ҳар яктешон ин гуфтагеш ки тамоми ҷаҳона 200 та давлаташ ба гиҷоба ки ҳозир пулатона нафурсонем 5 дақиқа ба шумо пулатона мегиретон. саволи дуюм албатта мон ҳамун саволатон ба ҷавоб ки шаҳобчаи мон расмӣ аст. Дастмадаст гуфтаги гапа гуфтед ҳаким ака, дастмадаст пула фурсондан ин тамоман қонуна вайрон кардан меҳисобад. телефонам ярдам кутамонед инҷа надонистаго ин дар Америка AML гуфтаги як калима ҳаст, anti money laundering мегӯянд. ин пули чиркина шуштан бемедарад дастмадаст пула фурсондан. агар шумо даст ба худо накарда афтида монед ноқонунан пул фурсондан ба ина штрафаш $500,000 10 сол ним миллион штраф доллар метету и 10 сол турма баштан буред. бо як савол савол дошем мо аз Мексика омадем. ҳоло ҳуҷҷатамон нест мегӯяд. кор кардан ба рухсатамоям нест. акун social security рухсатнома барои кор надорем. мо ба ҳамин одамо анам хел отишдаш набдаго пул фурсондагаш мумкин ё не? албатта мумкин ҳаким ака. дӯстони азиз, ин пул фурсондани хизматҳо шумоя сиёсӣ статусатонро намепурсад. шумо ҳуҷҷататон ҳастми, аз Мексика омдедми, самолёт кати, виза кати омадедми. то чанд пула фурсондагаша ҳуҷҷат дар кор не ҳамун байба. компания барои пула фурсондан албатта ягон хел ҳуҷҷати давлатӣ дар кор. мо нагуфтем ки амрикоӣ драйвер лайсенси Америка биёред ё паспорти Америка биёред. не ман ҳамин ҳуҷҷатош нест. паспорти O'zbekistoни, Тоҷикистони, ҳуҷҷатона паспортатона оварда мо ба нишон дед. хостаги давлати ҳуҷҷататон. паспорти O'zbekiston кати мо пулатона гузаронда метем. шумо кор кайседми, кор накайседми, якта ҳамина фаҳмонда метем ҳамшаҳрони азиз. аз сарҳади Мексика омдаги одамо ино сиёсатмадор не. бале. спортсмен не, артист не, студент не, ё ягон выставкаво омадаги олим не. ино сарҳада ноқонунӣ гузаштаги шахсҳо ҳисоб меёбанд. барои чӣ қонунавайрон расман барои чӣ қонунавайрон карда гузаштагӣ? яъни ватанашон ба як ҳодиса шудагӣ ки ино маҷбур шудагӣ гурехта омадан ба сарҳада гузаштан ба. ваҳоланки барои шумо зиндагонитон шумо кор кардагитон лозим. пул кор кардагитон дар кор, падару модара дастгирӣ кардан дар кор, зану бачаҳои дастгирӣ кардан дар кор. барои ҳамин шумо қонунӣ кор карда омайсед, вай шумоя воркатон ҳастми, сошалатон ҳастми, вай фарқ надорад. мо албатта пули шумоя гузаронда метем. бале. я фаҳмидам ин сеюм савол биан ҷавоб дед ки мо ҳуҷҷати амрикои драйвер наст. паспорт. вай ба ҷавоб додем, вай шарт не, вай лозим не. пули ман фурсондагия хешу таборам кай ва аз куҷо гирифта метавонам? ҳамшаҳрон пули шумо фурсондагия дастмадаст муфурсондагиоя мо ганда намекунем. албатта ҳамая худаша ризқу рӯзаш аст. мо фақат тарафдори қонунан кор кардан. мо қонунӣ кор мекунем. барои ҳамун пули шумо фурсондагӣ 5 дақиқа ба меафтад. ҳисоб рақами ҳанун хешу таборатон ба O'zbekistomi, Тоҷикистоми, кадоми тамоми ҷаҳон ба 5 дақиқа ба пулатона мегиранд. аз ду компаниям паймонида мегузарад. аз ду компания. инҷа гусен як шиносам гусен ки ба банк нафурсон гусен. давлат пулития рӯйхатда мегирад. ҳамин дуруст мегӯяд? ҳамшаҳрони азиз, то $1000 шумо агар пул фурсонданӣ бошед, агар якум марташ ба шумо шахсиятатонро тасдиқ кардагитон дар кор, паспорт ёки драйвер лайсенс кати. аз ин иреш ба омадагитон ба то $1000 шарт нест. вай компютера муброда ҳамин чизаш дамеш.
рақами телефонатон мегӯяд шумоя ному фамилиятон мебурад аз компютер ки ба пул фурсондагӣ ҳар якташа рӯйхаташ мебурад ҳамоноя барои ҳамун мана ҳамин то $3000 фурсонед агар шумоя social security-тон истифода намебарем мо аз 3000 зиёд фурсонед агар мисол 5000 фурсондед ҳамирӯз шумо ҳамон вақт ба талаби банк ҳаст ки social security-на бояд мо ба нишон дед барои чӣ мо он шахсиятатон ба исбот кунем ки ҳамин шумо фурсонсед аз номи шумо ягонта мошенник фиребгари ягонта дигар инсон нафурсонсааст ки инам ҷавобгариш аст мисол ягонта одами ношинос аз номи шумо пул фурсонату вай пула қабул кардаги одам ҳамун пула қабул кардаги давлаташ ба ягон ҷиноят карда монад агар шумоям ҷавобгар мешед шумо намедонед ки ношинос одам муовизаи ҳам пулгиранда ҳам пулдиҳанда ҳам ту хулоса кунем агар то $10,000 фурсондагитон мумкин як бора ба то $10,000 аз $10,000 гузарад агар фурсондан ба ҳаққу ҳуқуқ доред лекин мо шумоя андоз мекардаги ташкилото ба хабар кардаги мо дар кор ки мана ҳамин инсон $10,000 пул фурсонд гуфта ҳамин рӯз як бора ба лекин 2 марта 3 марта ба фурсонед ҳамон $10,000 ҳеҷ муаммо нест масалан савол доштем ки барои пул фурсондан шумо аз ҳамин миқдори пул чанд фоиз мегиред масалан $300 $500 чӣ қадар $1000 миқдори пул то $1000 будагии миқдор ба худаша ҳар якта миқдораш ба ставкаш аст мисол $100 ба $5 $100 ба $5 Western Union бошад $100 ба $8 ёки $1000 ба Western Union $8 мегирад MoneyGram $16 мегирад баъзеҳо мепурсанд ки барои чӣ инаш $8 инаш $16 инам мисли мошини якта манзил ба мубурдагӣ дута ҳар хел мошин форту мисол мерседес гирем яшам номаш мошин лекин мерседес қимматтар форт арзонтар комфорташ ба гап сервисаш ба гап ва я филиалош аз они арзон будагиш филиалош камтар аз они қиммат будагиш филиалош зиёдтар аз хостаги ҷотон пула гирет мешуд ҳамин ба инҷа савол доштем ки баъд аз пула фурсондан квитансия партоед мешудми не дӯстони азиз мон шумо пула фурсондагитон ба шумо ба ҳамон вақта худаш ба квитансия бароварда медем аз компютер анамун квитансия то хешу таборатон номераш мешуд ҳамон номераш мешуд шумо ҳамона сураташа гирифта равон мекунед хешу таборро модаратон ба мисол паго модаратон рафта аз банк ҳамона то пула нагиранд квитансияша шумо напартоед аз кадом банк гуфтагишам унҷа менесад ҳама банк ба филиалаш ӯзбекистона ҳама банкаш ба филиалаш аст фарқаш нест якта фарқи мон аз дигаро ҳамин ки шумо расман пула агар фурсонед агар ҳаким ака дилатонро дошта намешинед ки ҳамун пулам рафтаги одам амирес модарам ба ҳамун пула митиядми неми ё пага митиядми ё баъз як ҳафта митиядми такапука мешед ҳамун ба то анамун банка аз банк рафта модаратон ё падаратон пула нагиранд квитансияша напартоед ки мисол ягон хел таҳқиқ шудагеш мумкин падару модари шумо ба пула надодагеш мумкин пул нашудагеш мумкин ҳамун вақт ба шумо квитансия моон ба бармегардонед худатон мебед моон анамун пулатона ё шумо ба гардонда митем ёки аз дигар хизмат гузаронда митем Western Union ба пула нагирифтагӣ бошад MoneyGram кати мефурсонем MoneyGram ба нагирифтагӣ бошад Western Union ба мефурсонем баъзе нафарҳо дӯстон савол доштанд ки моон аксаран раҳи дур ба моон ҳамин пула зелле кати шумо бафурсонем шумо фурсонда метавонед то микута ҳамшаҳрони азиз анамин масъалаи зелли ба ман якта чиза шумоон ба гуфта доданиман ки бисёри мо намедонем зелли чӣ будагиша зелле кати рақами ҳисобии банки шумо ба омадагӣ пулам даромад ба медарод зелле кати омадагӣ пула проценташа бигирад налогови органо даромад гуфта ҳисоб мекунад шумо вай ба налог додагитон дар зелле барои ҳамон ҳаракат кунедтон ки зелле камтар истифода бурдан ба ҳамон ба моонам худамо истифода намебарем зеллии худамоя ки пага моон ҷои шумо бо зиёдтар налог метавонем мисупорем гуфта лекин ғайр аз инам пула барои фурсондан шумо худатон бояд омдагитон дар кор агентства ба барои чӣ ки шумо дастмондагитон дар кор моҳон аз номи як каси дигар аз номи шумо телефон кади кор намекунем шумоя мебинем айдитон ба ниё мекунему пулатона фурсонда метем ҳаққо ҳалол ба якта савол гусем ки мана як дӯстам аст тракба кор мекунад вай ман ба гуфтааст ки ман ту ба пул фурсондан ту ҷои ман ба фурсонда метавонӣ мекушад ҳамин пула як қисман ман ҳамин савол баям ҷавоб додам ҳамшаҳрони азиз ҳаким ака
анамин бисёре ки тракчиомо ҳамхелин якдигарошона илтимос мекунанд, ки ҷои ман бифурсон гуфта не, ин пул фақат барои аъзои оилаи шумо ҳаким ака. бояд ки шумо фақат хешу табори худатон бифурсонед. сони дӯстони азиз, ҳамватанони мон бисёри маълим гирду атрофҳои мон ба мегарданд ки ина накун ва я накун мегӯянд, лекин ҳамуно ба як савол метиҳам ки баъзе вақт пурсидагӣ мебиёд ки шумо налогови инспексия ба кор мекунед ми, ё шумо иммигратсиони адвокат ми, ё шумо судя ми, ё ки давлата ягон вакилаш ми, ки шумо я ҳамватанатон омадагӣ шумо ҳамин намедонистагӣ саволатон ба ҷавоб метиҳед. ман шумо ба расман вакили 25 та сертификат доштагӣ фолбинӣ мекунам ё худдоногӣ мекунам. анами доногӣ халқи мо ба доногиш аст якдигариш ба ман инҷа ба ман мутахассиси 25 та сертификат доштагӣ шумо бигӯсем ки пула расман фурсондан ягон хел зарар надорад. дӯстони азиз, мо дар AM 860 садои Самарқанд. ташаккури зиёд, вақтамо тамом шуд. ҳаким ака хушомадед. нури дида тоҷисар то сафари дигар, то дӯстони азиз. саломат бошитон дӯстони азиз.